салом алейкум бародарҷону салом ҳама подписчикои Автолайфда сурӯб ҳастам хизмати шумода ва мисли ҳамешагӣ гапа бисёр намекунам. Ана рӯзи шанбе аст ва ман қарор дорам дар мошинбозори душанбе беҳтарин мошинаро хидам сиёмка кардем. ҳама каса дар видео лайкора мезанем, фикротунои динар канал комментар бинависонем. Касое ки бори аввал дар канали Автолайф ҳатман обуна шаванд. Чухолҳои беҳтарин дар магазини Автолайф, чухол полик барои тамоми маркаи мошинаҳо дорам. Доставка барои подписчикома бепулат тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистонда ва бисёр бародарон мегӯянд Москва доставка надорем, фақат Тоҷикистонда. Саломат бошед, худованди меҳрабон ҳама тани гавон бошад. ҳама рӯза видеои нав ба нав дар Автолайф. хеле ки видеои рӯзина дастгирӣ кардем, ҳамин видеоро лайкора бизанед. Мегзарем ба тамошои видео. рафтем. Марамат бародарҷону Мерседес Сечка 98 сол. Объёми 1.8 хати. ҳуҷҷат танировкаш ҳаст. Оз ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунед ки беҳад мошинча тозаки хушрӯ. Касои да мақбул мешаванд, номеро кара мемонам. 4 та балони нав. Ина салонош. 4 дарош электропакет. Хоб, рулш мебел, автомат. Ана асер дора, кондиционерш яхча. Ина поликои соз. Газам дора бензина? Газ бензин. Лабовиш антибликта. Ин аз макшавин сиё. 95 000 сомонӣ ай. Харидори конкрет набоша. муомила мешава. Номеро кара мемонам, занг бизанен. бо барои шумо бештар маълумот метавам. Номеро телефон табу ака? 94 26 0003. Марамат Хундай Туксон бародарҷону солаш 2011. Объёми диққатияи Дубай. Бо нархи арзон 110 000 мега кам тарак муомила мешава. Яки мошинча тозаи хушрӯ. ҳуҷҷат танировкаш ҳастам. хоб 4 та балои нав. салон шайк мегирам, салон шам як тамошо кунем. ина салонош. шкаларни свет дастаи обшивкош. торпедам сиявам хесвет. Так автомат. лукам дора, кондиционерш ях. хоб ин як хафан мегирам, як хафан тамошо кунем. хоб номеро кара мемонам, ҳа? Унав бародаро. Нага тараф мебинем. Номеро телефон табу акай ки? Номеро телефон. 97 4 26. Марамат Хундай Элантра бародарҷону солош 2016. срочно фурӯшӣ аям. хоб объёми диққатӣ меширагӣ нархаш 95 000 сомонӣ. салон шак мерум, салон шам як бинем. хоб монитори Android дора, автомат, скаминкош латагӣ будааст. салонам тоза хушрӯ. ин як кафон бинем. салоншам тозак дар бо нархи арзон. номерошон аст, метавонед занг бизанен. як Хундай Туксона ин бародар калонаш мақбул мешавад, занг мезанен, муомила мекунад бо ман. номерошона мемонам. марамат Опелои Ашка бародарҷону Астарахаш 2006 солай. хоб як чанд бародаро гуфта будам ба навор бигем, ин барои шумо. так объёмиш 1.8 беванус, 1.8 қаврғаш меган хунонда. бензин газам дора? Не, бензини холе 7-8 литр мега расход дора. ҳуҷҷатош як 3 моҳи дига мондагӣ. 4 та балони нав. дискаю калпак. Калпак ҳаям. салон шак мегирам, салон шам як бинем. хоб кондиционерш
яха ё консервашон кор мекунанд. хуб мултирул ҳам доштааст. мегам мешидаги пулаш 75000 сомонӣ ай. ин агар хафоам бинед. хуб задни камерам доштаи. ин я стопш камтар хайча ралиш мекунем. авҷаш кафидаги ал гирифтаги. Я стопш алиш мекунем. яки мошинчои комфорти хушрӯй. номеро акара мемонам занг бизанем. муомила мешавад бо. Салом озинам. номеро табгӯ камонам. 918 80 21 89. хуб 2014 сол бародарҷоно Kia K5 вагон. хуб навомадаги бародарҷоно. объёми диққатие. ин бародар мега навомаги растамошкаш кагим. 110000 сомонӣ мега боз савдо мешавад. харидори конкретни агар боша сол боз савдо ҳам дора. салон шак мегирам. салон шак як бинем бародарҷоно. хуб автомат D плюс скаминкош хуб кожабдаст. ҳамаш қоидаги. хуб ин агар хафоам бинем. растамошкаш кагиё. хуб номеро чишон табгӯ камонем. ҳастам фешта. хуб старстоп. старстоп карбони. карбониш мегӯям. так номеро ака 93 137 49. консерн ҳама наводш мега қоидави кор мекунад. харидори конкрет набоша муомила мешавад. марамат хундаи аванти бародарҷону срочна фурӯши бо нархи арзон 2014 сол объёми 1.6 бензин. хуб ҳуҷҷатош солона 90 чанд гуфти нархака 97000 ба фирма гуфтим нархи ҷои пул гирифчор балони нав дорам. салон шак мегирам. салонш ҳам як бинем. ина салонош сиё мултирул дар электро автомат таскамекушам кожабдаст. старстоп нест калидай. так хуб ин агар хафоам бине. хуб касои дар махбул мешавад номерошам мемонам. харидори ҳамин конкрет набоша занг бизан 93 333 78 49. марамат бародарҷоно Honda Servi 2011 солай. объёмишда танировкаш 1 сола. 4 балони нав. объёми диққатия бензин. 130000 сомон. харидори конкрет набоша мега муомила мешавад. мошини акай берӯзай. медонед ки нархҳои арзон хати барои клиентош. ина салони кожа автомат мултирул хуб панорама. ин агар хафоам тамошош кунед. касои да махбул мешавад номерошам мемонам. занг бизанен. сервиан мошинчои хубай. мошинчои ҳам баланда чорведеай буд. сан ҳама ҷиҳата сола. номеро чанд буд ака? 28 41 380. я махтай хунда айси 2014 чанд гуфти рака? хуб 95000 сомонӣ. марамат хундаи санапта 2011 115000 сомонӣ. объёми диққатӣ корея. ина бу як таига хундаи санапта шамсолош 2011 115000 харидори конкрет набоша бо муомилан мешавад. 88 41 388 номерош 115000.
داریم ارزون میتیم باز به 14 زمان صنعتی هست داریم بیا یا واگن کی گشتگی کی از واگن марман Volkswagen Jetta бародарҷону соли 2014 100,000 сомон харидори конкрет набоша хай бо ягон чи муомила мешавад. хуб танировкаш нав кардагиай. хуб касе ки мега агар бихара утилизатсияша мекунем метем падарка утилизатсияш. ина салон шай бинем бавда дару шай какай ка хуб ина салонш бародарҷону 186,000 пробег автомат депилус хуб чухолакои нав полик заги бензини холияй объем дая 1.6 Ягай тарафайна хуб номерояк ҳаст 901 20 25 01 кадомаш махлум меша метавонед занг бизанед муомила мекунам бо бародарҷон